ширкати дорувори шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, хостум ки як ахборота фавран ба маълумоти ҳаматон бирасонам. Видеора то охирша тамошо кунед ва умед дорам ки як хушхабар барои тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Чӣ хеле ки медонед, аллакай ҷумҳурии Тоҷикистон бо Узбекистон роҳҳои заминии худша кушода карданд, яъне ки марзи Тоҷикистон бо Узбекистон ба мисли пештара кушода шид ва тамоми маҳдудиятҳое ки буд бардошта шиданд ва болои ин як қарори нави дигар. Пештар агар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба Узбекистон сафар мекарданд, ҳамагӣ 3 рӯз муҳлат доштанд ки озод бигарданд бе ягон ҳуҷҷатгузорӣ ва баъди 3 рӯз регистратсия мекарданд. айни ҳол ҷумҳурии Узбекистон барои шаҳрвандони тоҷик як мақсад осонии дигар пешбинӣ кард ки ҳар як шаҳрванди тоҷике ки вориди Узбекистон мешавад, то муддати 10 шабона рӯз метавонад ки бе сабти ном, яъне ки бе регистратсия гашту гузор кунад. Ба ҳамин хотир боварӣ дорам ки яке аз хушхабар мебошад барои мардуми тоҷик, касое ки ба Узбекистон сафар мекунанд. ва ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам. Дар канали ман ҳатман обуна бишен. Касое ки савол рӯй кардагиен, интизор бошен. Дар навори оянда ба саволҳои ҳаматон иншааллоҳ ҷавоб мегардонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.